Ассалому алейкум, духтарако, созин хубин. Духтаро бисёратон тавақ навор кунедтен. Ина мувофиқ тавақ шумо. Я тавақера навор кадесам духтаро. Ай курчай сархоб то курчай Мирзо Турсунзодара сер мекунам. Ҳам хел калонай ки хай се одама да дарш мебара хулоса нарх наво 80 сомон сар мешава. То 6000 сомон тавақ дора. Ини таваққушон духтаро вариантои хушрой. Ишам хушрой иш чормағзия тавақи аст ки бовар ки даруш ках чапа шава намешкана. Ру паруй шашум дарвозаи духтаро ай тараф Чило бозор ру паруй шашум меша магазини 110 духтаро. Магазини 10 духтарако маълумоти бештара ай савдогар мегирин. Рақамои савдогара ма дар экран мемонам. Касе даставка дар кори марҳамат хоҳиш мекунам дар WhatsApp савдогар худш нависем. Варианти калоноша нархоша дар WhatsApp мефаҳмонам духтаро. Вариант ай 80 сомон гуфтум сар меша то 6000 сомон духтарако. Ба қошиқои чӯбӣ ҳам доранд духтаро. Ҳозир ман худам ростгап харидор кардам. Беҳад хушрӯай. Нахоҳишмандо рақамҳои савдогар дар рӯи экран.